салом алейкум дӯстони азиз, мағозаи Апай Зебо омадагем. Боз як грандиозни аксияи дигар киртора диден. Ҳамаи намо рост ба рости мо 100 сомон ихтаракҳои хушрӯ даромадгоҳи ду мешавад аз тарафи пажарка. Амҷа дуюм дарвозаи дӯстони азиз нигоҳ кунед. Пеши магазини Боно хамиёед, магазини 100 ҷои Апай Зебо ҳай. Аксияи грандиози ва борои новинка беҳад бисёр овардагианд. Якта обши абзорча када дорем чи хеле ихтаракҳои хушрӯ. Бинен ки чӣ доранд. Духтаракҳои хушрӯ. Нигоҳ кунед, анами киртара 450 сомон навор доштем. Ҳозир шок цена бовар мекунед 100 сомон ай. Двойка не тройка. Ина шарф дорад, базача дорад, айболош абая дорад, болопӯш дорад, сирдечка. Ҳозир беҳад трендай. Анами 450 сомон буд, ҳозир 100 сомон. Ҳамаинам ё 100 сомон бовар мекунед. Бо ина ёш турецкан дӯстони азиз. چیزی شوشته استفاده میکنه اگه باور کنین من گارانتی یگان چی نمیشود. درآمدگاهی دو از طرف پژارکا دوستان عزیز مغازین 100 جای Апай Зебо های اینا دستافکا خواهین مرحمت میتونین در واتساپ شون نویسین میتونین به نزدیک دیده خریداری کنین. غیر ای دوستان عزیز با 100 سومونه دارن پروسا وقتی بسیار میگیره همشه ابزار نکردیم میتونین در واتساپ شون نویسین ادین صورت پرتین. زمستان ما اومده دوستان عزیز کرتای زمستان پیشنهاد شما میکنیم با نرخ‌های دسترس استرچا کومبا و Королевский бархат дӯстони азиз оригиналои якум сорти духти турецки подписчикои азиз нигоҳ кунед. Встреча комбахто да ҳама ҷо 500 сомон, дар ҷои Апай Зебо бошад 380 сомон бовар мекунед дӯстони азиз. 4 намуна дорад. Ҳамашам хушрӯай ба чӣ қадр трендан ё имина ҳаминои осинакушои кадам бинен. Аҷоибот хушрӯан. Ай комбахт 1500 ягон фарқият намекунад дӯстони азиз. Ина Королевский бархат оригиналошай дӯстони азиз 480 сомон, 380 сомон. Даромадгоҳи ду аз тарафи пажарка магазинои шаги 110 магазин ҷои Апай Зебо санам. Метонем бен аз наздик дида харидорӣ кунен, метонем заказ кунен, доставка низ ҳамчунин доранд дӯстони азиз. Дӯстони азиз, ламиражҳои оригинали туркӣ ва купраи пекои якум сорти турецкӣ ки 1200 сомон ҳамира навор доштем. Ҳозир бошад ҳар ду моделомон 850 сомон шок ценаи бовар мекунен. ё беҳади бад хушрӯай чизи шушта истифода мекардагиай ягон чи умуман намешавад дӯстони азиз. Анаи моделам беҳад модели фасонай ламиражай аз фирмаи Ламираж якум сор ирам ҳамчунин 850 сомон. Суроға бозори Корвон аз тарафи пажарка дуюм дарвоза ҷои Апай Зебо магазини 110 магазини шаги дӯстони азиз. Метонем бен аз наздик дида харидорӣ кунен, метонем заказ кунен, доставка низ ҳамчунин дӯстони азиз доранд. Туюм аракора малакаи саршид киртоатон медонам надухтай. Метонен аз инҷа киртои духтагӣ таб тайёр харен. Ана шоку мана шок дӯстони азиз. Апай Зебо аксияи необычный, аксияи калони бад кардагай ҳами абаёҳои балхи якум сорти алманал медонена 600 сомон буд, 700 сомон буд. Ҳозир бошад аксия кати 390 сомон бовар мекунед дӯстони азиз. Ина малина дорад. Чихе малинаш вапша необычный бадай. Дӯстдорони ранги сурхи рӯшан. Ин барои шумо. Сабзи закия дӯстони азиз нигоҳ кунед. Чихе хушрӯакай. Баъд ранги бардови ҳам доранд. 4 расветка ҳай. 4 дона мондаги. 4 дона мондаги дӯстони азиз. Мақсад бор ҳами қадаре касе успед кад рисқи кадоме бошад. Аксияи грандиозинда успед кунем бозори Корвон даромадгоҳи ду аз тарафи пажарка магазинои шаги магазини 110 ҷои Апай Зебо. Арганзои якум сор духтаракҳои хушрӯ турецкиёш да ҳама ҷо 600-700 сомонай ҷои Апай Зебо бошад 490 сомон. Ира бинед чихе хушрӯи дӯстони азиз. Качествои бор беҳад фасон фиолетӣ дорад, сери дорад, салативи дорад, коричневи дорад ва молочни. Коричневи пас мешавадам хеле хулоса 5 та ранг дорад. Нархи шокай. Метонем бен аз наздик дида харидорӣ кунем, метонем заказ кунем, доставка низ ҳамчунин дӯстони азиз доранд. Даромадгоҳи ду магазини шаги магазини 110 ҷои Апай Зебо. Ана шоку мана шок дӯстони азиз. Киртора диден чихе хушрӯ. 380 сомон навор доштем. Ҳозир бошад 199 сомон. Качествои бор дараҷаи оли духтам беҳад фасони бадай. Ина бинен турецки. Инамҷа чӣ ранге ки мебинед наличи доранд размеракотон баъзеёш ҳастай. Успед кунен ки тамом нашавад. Материал итальянкои якум сорт сифати дараҷаи оли турецки 199 сомонӣ дӯстони азиз. Даромадгоҳи ду аз тарафи пажарка магазинои шаги магазини 110 ҷои Апай Зебо ҳай дӯстони азиз. Бен аз наздик дида харидорӣ кунед ё ин ки заказ кунед доставкатонам рӯй мекунанд.
духтаракҳои хушрӯ, медонед чи киртои турецки 500 сомона чанд сом шуда? 299 сомон скидка қатъӣ. Як сумкам 300 сомон. Дӯстони азиз, ира бинед чихел хушрӯ бо кӯракҳои дастӣ дорад. аҷоибот. Папилнакошон оригинал шута истифода мекунем. Ақлина даридан дорад, на ғалтидан дорад, на ягон чизи дигар. Ин моделам беҳад модели хушрӯ. Гарошка моз беҳад тренда. ира бинед духтаро. аҷоибот. Анишам беҳад хушрӯ. И ранги ия дӯстони азиз иш дига намудай. Хулоса ёрам 299 сомон. Суроға бозори Корвон. Дуюм дарвоза аз тарафи Пажарка. Магазини Шаги, магазини 110. духтаракҳои хушрӯ 199 сомон охирин гакне хушрӯги киртора. И аксия грандиозни бида дӯстони азиз. Аввал 300 сом мефуртен, ҳозир 199 сомон медодия. Нигоҳ кунед. И часпидагӣ боша, ҷудо боша, адманкай. Не духтарако. И базача дорад, айболош бо киртаи итальянка дорад. Дӯстони азиз, се рангай. Тигроя 199, иношам 199 сомон. Размиракотон ҳастай. Алакай сиза намехали дуйка пушам сар шуд. Ё фирмини бороан дӯстони азиз. Набинен. Марамат бозори Корвон, даромадгоҳи 2, ҷои Апай Зебо, магазини 110. ва духтаракҳои хушрӯ, медонед чи анами дувойкора навор доштем 450 сомон. Дубайский оригинали якум сорт. Ҳозир бошад 290 сомон кардагиян. Ай и се рангай бад ани модел аст. Бани дувойкачам ҳам хушрӯай. На калтай бадай, на дарози бадай. Хулоса средняй дутаранг дора. Качествои борш беҳад фасон то 56-58 пушам мешавад. Рости да тана маълум мешавад чай хеле қадар маълум нест. шумо бен аз наздик биден харидорӣ кунед, бисёр хуб мешавад. бозори Корвон, даромадгоҳи 2 аз тарафи Пажарка, магазини 110.